Ассалому алайкум дӯстони азиз. Пеш аз ҳамин шурӯъ кардани видео ҳамаи шуморо ба ин рӯзи мавлуд, ба рӯзи мавлуди паямбарамон Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам табрик гуфта ба ҳамаи шумо хонаи обод, умри дароз, тани сиҳат орзумандам. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ҳатман мо ҳам дар ҳаққи шумо ки дуогӯ ҳастем ва худо кунад ки ҳамаи мову шумо аз ин олам ҳамчун мусалмон бимирем. Мусалмон ба дунё омадем, мусалмон бимирем ва дидори ин олими бузург насибамон гардад. Дӯстони азиз, субҳ бахайр. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозим хубем. аз ҳаматон миннатдорам барои комментариҳои нағзе ки дар комментария навистед дар видеои динагӣ. ва намиҷо фаризаро тайёр кардам. куҷо мерем фариза? хони ки мере? хони чӯҷонаш ҳозир мерем. кати фариза бону ма ҳаваш садикда мондем. сония ховай чӣ мекунем? мерем хай то бегаҳа гашта меоем. инам хел дӯстони азиз бо мо бошед то охири влог. дӯстони азиз, ва дар ин ҷо якчанд савол шуд ки оё шавҳарат ба шумо рашк мекунад ё не? албатта ки рашк мекунад. ягон мардак берашк нест. барои зани худаш рашки мардак бо гандай нисбати рашки занак гандам боша ба як гапи хуб дарав мебахша. ягон кор боша некем рашки мардак гандай мода рашк мекуна. албатта ки рашк мекуна. хай мардак шид рашк дорад ва ма рашки ма беҳад гандай. ма ҳатто дар сояи шаварам рашк мекунам. и ба ҳама маълумай. ҳама занако на танҳо ма балки ҳамаи шумо ҳам ба фикри ма ки ҳамин хеле рашк доред. инаку тайёр шудем, омадем саховатда пеши мошино. насиб боша мерем. одам биёвар 3 одам дорад. бои мошини 5 одама буде. 2 одами дига биёв ва мерем. афариза дар инҷа боша қариб расидестем. фариза нағма кадаста. инҷа ма видео хостам бикунам ша мусиқӣ буда. овози мусиқӣ барои авай чӣ накардам. овозай болош мондам. дӯстони азиз, намихел қариб ки расидестем. ина ватанҷонам дар расидем. зодгоҳ дар расидем. куҷо дар расиди фариза? уяли қариби бозор. фариза инҷа ҳам та гузаштаста будем. бӯи шашлик дар бинимон зад. гуфтем биё бигирем як бораги барои очама. ҳама хеле гирифтем. баъд рафт. дӯстони азиз, дар кӯчамон расидем. касе ки надона инам инҷа инами пеши бозор да ина кӯчаи мо. мо чанд бор видео кардагим, чанд бор омадагимона. уҷо ҳаво авр буд. иҷо омадем ҳаво рӯшани хушрай. ҳаво афтоб. ина фариза чиро ёфтум мага? хони очаҷон ма ёфтум мага фариза? оли наёфтай хатия оли дуртарай. ягон чӣ гап зан ку? парту шидӣ? ҳамоқи гап дорӣ? хай намеҷа шашлик гирифтем. қаго чанда гирифтум. ак намедонам мехӯру намехӯру қ намехӯру барои ҳамон нагирифтам. кӯчамон фақат беодамай барое ки ҳама пахтачинӣ дай мактаб дай ягон кас пайдо нашава. қа нестай одам. дӯстони азиз, инҷа мехоҳам кам таракӣ аями агароти очамшо нишон бидем. ина игла вақте ки ма синфи 10 мехондам ё 9 мехондам. айхони ҳамсинфмон овардагӣ будам. дар ин пеши хона коридагӣ будем. ба инамиҷода ма коридагӣ будам. баъд ина гули фариза нағзамидагӣ بعد همه ای همو وقت ای زمستان و تابستان خیلی سوز میسته
мебуриша бо тагиш мебуроя и нобуд намешада гили хушруак мешуква рамашкай бикан рамашкай ана иҷо боша учаму кроб коридай фақат ки замини мо сахти бадайда пору мору надора боя бораги ами ҷола зада буд селоб омада буд якбораги безеб шудага наиҷо гашничош иҷо боша савзӣ кадайдаи ҳавли мо вообще савзӣ намеша турб мешана кем турб хушр мешана турборо бинед турб хушр мешава савзӣ намеша кун намегира намедонам хайн хел баланд шуда намедонам чӣ гап мешава баъд хайҷада юнушқай чӣ хеле ки гуфта будам очам намегула нағз мебина инера сеюмбораш кардага ё дуюмбораш сеюмбораш кардага науш гуфтестиян игилия чизур дора ки хеле мекунӣ я о мезаниша дар болош ҳам қабуш мебуроя дар ҳамин болои чиш дар ҳамин болои инамира буҷумон буш мебуроя дар болои баргош ина буш буромад буш хушрӯй ина игилмон игили садбарги сафед буда инаиш розови сархча хушруш гуфтиян ай хонаамон ангуромон қадожон баланд шуда чӣ хеле ки дидасте давном ҷамъ аста фақат дар инамиҷа уча мекора ҳами гуловра фақат мекора барои чӣ мекора инаиҷа мешинанд ё ки дар инаи рӯи ҳавлӣ мешинанд баъд намеода я о мезана ами ҳавлӣ полни буя мемегира ҳам хушрӯ ки инаиҷа фариза нағма када бозӣ кадааст ҳичке нест дар хона монда очамай тамом я хоҳар дорам майдатараю мактаб майдаам нест синфи даҳаи мактаб ки додарам боша мактабхонаи мактаб рафта очам тоқай рафтем ина мо буромадем берун насиб боша мерем бозорчакҳои уялӣ мо хона омадем расте дӯстони азиз иҷода боша неми фариза магазин дуромад мегум ягон чӣ буги мега ма қанди розови мегирам ҳама қандоро нишон додам нагирифт инами розовиро гирифта идем хеле мо қуртпечак мегуфтем хеле мегуфтем майдаки монда инамиро мегирам гуфт инамиро гирифт чӣ кор мекунем ако гирифтем шаба хаба гудокодеқа меваги гирифтем очанақа кулча битем будам не ма ягон чӣ намебарам ма давидам омадам инам хеле хай ҳозир боша кӯдакода як гиречка овқот кунам тезакак аз ҳамаи шумо як бор миннатдорам ба хотире ки имрӯз мо 4000 нафар шудем ва дар ҳамиҷа боша влога ба поён мерасонем то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошад худо нигаҳдори ҳар яки моу шумо бошад хайр дӯстони азиз